дар маросими ифтитоҳи бозиҳои тобистонаи олимпики 23 июл дар варзишгоҳи миллии Токио баргузор шуд, ҳайатҳои олимпии Қирғизистон ва Тоҷикистон бидуни ниқоб ба майдон омаданд. олимпичиёни Қирғизистон чанд муддат пеш аз ҳайати олимпии Тоҷикистон дар парад бениқоб иштирок доштанд. танҳо як варзишгари қирғиз рӯяшро пӯшонид. аъзои дигари ҳайати тақрибан 15 нафарӣ, аз ҷумла ду парчамбардори он тирандоз Каникей Кубаничбекова ва шиновар Денис Петрашов ҳангоми ба варзишгоҳ баромадан бениқоб табассум мекарданд. чанде пас аз он аксарияти аъзои ҳайати 12 нафарии Тоҷикистон низ ба ҳамин монанд бидуни ниқоб раҳпаймоӣ карданд, аз он ҷумла парчамбардор ҷудокор Темур Раҳимов. ҳамчунин ду парчамбардори Покистон низ ба фарқ аз аксарияти кулли ширкаткунандагони дигари маросим рӯйпӯш накардани худро ихтиёр намуданд. ин иқдоми ғайримуқаррарии ду кишвари ҳамсояи Осиёи Марказӣ Қирғизистону Тоҷикистон дар маросими муаррифии як намоиши ҷаҳонии варзишӣ сурат гирифт, ки дар ҷойгоҳҳои бидуни тамошобин ва вазъияти фавқулодаи COVID-19 дар шаҳри мизбони Токио пас аз як соли ба таъхир гузоштани Олимпиада рух дод. ташкилкунандагони Токио 2020 ба дархости Reuters дар бораи шарҳи ҳайатҳои бидуни ниқоб фавран посух надоданд, аммо онҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба вокуниши гуногун аз хашм то танз мувоҷеҳ шуданд. фарзандони ман ишора карданд, ки ин кишварҳо ниқобҳои худро фаромӯш карданд, хандид як корбари ҷопонӣ бо номи Панда Панда, дар ҳоле ки нафари дигар суол кард, ки оё кишварҳои Осиёи Марказӣ ёддошт дар бораи пӯшидани ниқобро фаромӯш карданд. савуми Адма Штейнер шӯхӣ кард, ки Туркманистон як ҷумҳурии савуми Осиёи Марказӣ ва Шӯравии собиқ ба майдон ниқоб пӯшида омад ва ба пушти Қирғизистону Тоҷикистон зарба зад.